Додгоҳи шаҳри Ню-Йорки Амрико Мирзо Отаҷонов шаҳрванди Тоҷикистонро ки ба қатли профессори яке аз донишгоҳҳои Ню Йорк айбдор мешавад то 1 моҳи оянда ба ҳабси пешакӣ маҳкум кард. Полиси шаҳри Ню-Йорки Амрико Мирзо Отаҷонов шаҳрванди 28 солаи Тоҷикистонро бо иттиҳоми куштори бераҳмонаи профессори 66 сола боздошт намуд. ҷасади Ҷереми Сафран, устоди равоншиносии донишгоҳи The New School, шоми 8 май дар хонааш дар Бруклин ёфт шуд. Ҷей Свичман, вакили дифои Отаҷонов, рӯзи 15 май дар суҳбат бо радиозодӣ аз шаҳри Ню-Йорк гуфт, мурофиаи нахустини зерҳимояаш Отаҷонов рӯзи 14 май доир шуд. Ба гуфтаи Свичман, додгоҳ Отаҷоновро то мурофиаи оянда 8 июн ба ҳабс маҳкум кард. Ба гуфтаи вакили дифоъ, ҷониби тафтишот айни замон Отаҷоновро ба дуздӣ, бо шикастани дари хона ва куштор айбдор мекунад. Вакили дифои Отаҷонов гуфт, аз додани иттилои бештар дар мавриди ин қазия то замони анҷоми ёфтани тафтишот худдорӣ меварзад. Ба Отаҷонов аз 25 соли ҳабс то зиндони абад таҳдид мекунад. Волидони Мирзо Отаҷонови 28 сола, Темур Отаҷонов ва Гулчера Низомиддинова, ки ҳар ду табиб ҳастанд, соли 2013 баъд аз бурди лотареяи грин кард ба Амрико кӯч бастанд. Яке аз пайвандони ин хонавода дар шаҳри Душанбе, ки нахост номаш бурда шавад, гуфт, ба ҷуз аз Мирзо, бародаронаш Искандар ва Малик низ дар Амрико ба сар мебаранд. Гулчера Низомиддинова, модари хонавода, дар клиникаи исроилӣ дар шаҳри Ню-Йорк ба ҳайси ҳамшираи шафқат кор мекардааст. Худи Мирзо Отаҷонов яке аз донишгоҳҳои шаҳри Ню-Йоркро бо ихтисоси биолог хатм кардааст. Таври Отаҷонов дар саҳифааш дар шабакаи иҷтимоии LinkedIn навиштааст, ӯ соли 2012 донишгоҳи тиббии Тоҷикистонро дар шаҳри Душанбе хатм карда, дар яке аз беморстонҳои пойтахт фаъолият доштааст. Расонаҳои амрикоӣ аз қабли полис навиштанд, ки Мирзо Отаҷонов дар қатли бераҳмона ва ғорат дар манзили профессори сокини минтақаи Бруклин муттаҳам мешавад. Телевизиони SBS гузориш дод, ки Отаҷонов бо булға ба сари профессор задааст. Расонаҳои дигар аз истифодаи кор дар ин ҳодиса хабар доданд. Аммо худи Отаҷонов дар наворе, ки расонаҳои амрикоӣ нашр карданд, мегӯяд, ӯ гунаҳкор нест ва танҳо аз худ дифоъ кард. Нашрияи Ню Йорк Пост аз қабли модари Отаҷонов навиштааст, ба чунин рафтори писараш бовар надорад ва гуфтааст, писараш як бачаи нарбтабиат буда, магистри улуми биология аст. Расонаҳои амрикоӣ менависанд, Мирзо Отаҷонов хуб шоҳмот бозӣ мекард ва як муддат ба ҳайси устоди шоҳмот низ фаъолият кардааст. Ҳамзамон гуфта мешавад, Мирзо Отаҷонов соли 2016 бо иттиҳоми кӯшиши таҷовузи як саҳёҳи 23 солаи канадагӣ боздошт шуда, баъдан ин иттиҳом аз номаш бардошта шуд.